омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ як намуд творожни запеканкаи хеле болаззатро тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои мо ба мо лозим аст: 2 қошуқ сметана, 4 қошуқ манная каша, каме шакар, 4 та тухм ва 400 грамм твороги нусфоиза лозим аст. Дар аввал ба сметана манная кашаро омехта мекунем. ана ҳамин намуд омехта мекунем ва акнун ба як тараф мегузориму мемонем каме дам гирад ва дигар маҳсулотҳоро омехта мекунем. Акнун дар аввал 4 та тухмро меандозем. Акнун тухмҳоро лат мезанем каме. ва ба тухмҳо шакарро меандозем. Ҳамаашро лат мезанем хушро. Акнун сметана ва манная кашаро омехта мекунем. Акнун ҳамаашро омехта мекунем. ҳамаи маҳсулотро омехта кардем ва акнун творогро низ меандозем. Творогро низ омехта мекунем. Хуб, акнун ба лифти тафдон каме равған мемолем, яъне сливочное масло мемолем. равғанро молидем. Акнун ҳамаи маҳсулоте ки тайёр кардем ба лифти тафдон меандозем. ҳамаи маҳсулотро андохтем. Акнун ба тафдон ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 30 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, запеканкаи мо ҳам тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом, дили соф ва сиҳат саломатӣ хоҳонам. хайр, то дидори оянда. дар паноҳи худо бошед.